сайри олам. нигоҳе ба мавзеъҳои таърихии ҷаҳон. сайри олам. назаре ба фарҳанг, тамаддун ва маданияти волои инсоният. сайри олам. тамошои манзараҳои дилфиреби сайёра. сайри олам. нигоҳе ба табиати афсункору мавзеъҳои ғайриоддӣ. сайри олам. муҳаббат, самимият ва дӯстиву рафоқат. сайри олам. назаре ба умқи таърихи башарият. ин ҳамаро дар барномаи сайри олам ҳар рӯзи душанбе бо меҳрона раззоқзода аз радиои тоҷикистон пазиро бошед. салому дуруд ба кулли шунавандагони радиои тоҷикистон, хусусан ба дӯстдорони сайру саёҳат. барномаи навбатии сайри олам тақдими якояки шумо зебои парастон аст. имрӯз тасмим гирифтаем то барномаамонро бо сафар ба яке аз кишварҳои афсонавии аврупо пешкашатон намоем. моро ҳамроҳӣ намоед. кишвари аврупоие ки дар худ махсусияту ҷаззобияти зиёде дорад ва бо соҳилҳои офтобии худ ҳамасола сайёҳону гардишгарони зиёдеро аз гӯшаю канори ҷаҳон ҷалб мекунад. кишваре ки ҳамзамон бо гирифтани номи футболбози маъруфу машҳураш Криштиану Роналду ки дорандаи 5 тӯпи тиллоӣ аст, ҳамагон онро мешиносанд. кишваре ки бо шаҳрҳои бузург ва кӯчаву майдонҳои фарох, таърихи кӯҳану хӯрокҳои аҷибаш ба як макони ҷолиби саёҳатӣ мубаддал гаштааст. бале сомиёни гиромӣ, сухан дар бораи кишвари Португалия меравад. ҷумҳурии Португалия дар қисми ҷанубу ғарбии нимҷазираи Пиренеи ҷойгир аст ва тақрибан 15% масоҳати умумии онро ишғол мекунад. аз шимол ва шарқ бо Испания ҳамсарҳад асту аз ҷануб бо ғарб бо уқёнуси Атлантик иҳота шудааст. масоҳаташ 92 аз 1225 километри мураббаъ буда, аҳолияш тахминан 9 миллиону 984 ҳазору 167 нафар мебошад. забони расмии ин давлат забони португалӣ аст ки бо он дар саросари ҷаҳон беш аз 250 миллион нафар ҳарф мезананд. пойтахташ шаҳри Лиссабон аст. воҳиди пулияш бошад евро маҳсуб меёбад. бахши маълумоти аҷиб. португалия ягона кишвари аврупоист ки сарҳадҳояш аз соли 1139 бетағйир мондаанд. калимаи Португалия бори аввал соли 868 зикр шудааст. ин мамлакат дар атрофи шаҳри Порто ташкил ёфтааст ки аз ҳамин сабаб номи Португалияро гирифтааст. пойтахти ин кишвар 14 сол на Лиссабон балки шаҳри Рио-де-Жанейро буд. забони португалӣ яке аз забонҳои серистеъмоли ҷаҳон аст. он забони расмии 9 давлати дунё низ мебошад. қадимтарин ширкати чой дар Аврупо дар Португалия ҷойгир аст ки аз соли 1883 инҷониб фаъолияташро идома медиҳад. Лиссабон пойтахти Португалия қадимтарин шаҳр дар Аврупои ғарбӣ аст ки таърихи беш аз 3000 сола дорад. португалия макони 17 сомонаи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО мебошад. дар португалия яке аз қадимтарин донишгоҳҳои ҷаҳон донишгоҳи Коимбра ҷойгир аст. ин муассисаи бонуфуз соли 1290 таъсис ёфта дорои таърихи бой ва аҳамияти фарҳангӣ мебошад. донишгоҳи мазкур ҳамчун як маркази барҷастаи омӯзиш то ҳол донишҷӯёнро аз тамоми ҷаҳон ҷалб мекунад. шартномаи сулҳе ки соли 1373 байни Англия ва Португалия ба имзо расида буд, қадимтарин шартномаи ҷаҳон аст ки то ҳол вайрон нагардидааст. оё медонистед ки дар шаҳри Лиссабон дарозтарин кӯпруки Аврупо воқеъ аст? ин пулро Васко да Гама ном мебаранд ки 17185 метр дарозӣ дорад. Фердинанд Магеллан, саёҳи португалӣ, аввалин шахсе буд ки тамоми дунёро давр зад. ин гардиши ӯ 3 сол давом карда дар аввали сентябри соли 1522 ба охир расид.
дар пойтахти Португалия шаҳри Лиссабон қадимтарин дукони китобфурӯшии ҷаҳон мавҷуд аст, ки он то ҳол фаъолият мекунад ва аз соли 1732 инҷониб ба фурӯши китобҳо машғул аст. ҳар як сокини Португалия дар як сол ба ҳисоби миёна 300 пиёла қаҳва менӯшад. дар кишвари Португалия дарёи Аделит мавҷуд аст, ки бо номи аждаҳои кабуд шинохта мешавад. ин дарё аз сабаби ранги кабуди торик ва шакли ғайриоддиаш, ки воқеан ба аждаҳо шабеҳ аст, чунин ном гирифтааст. қариб нисфи аҳолии Португалия дар ду шаҳри он зиндагӣ мекунанд, яке Лиссабон ва дигаре шаҳри Порту. маҳз дар Португалия нуқтаи ғарбии Аврупо Кейп Рока воқеъ аст, ки аз сатҳи уқёнуси Атлантика 140 метр баланд аст. пойтахти Португалия дар радабандии қулайтарин шаҳрҳои ҷаҳон дар ҷойи 25-ум қарор дорад. 95% масоҳати Португалияро уқёнусҳо фаро гирифтаанд. дар охири асри 15 ба баҳранаварди португалӣ Васко да Гама муяссар шуд, ки роҳи баҳриро аз Аврупо ба Ҳиндустон пайдо кунад, ки дар таърих нуқтаи гардиш гардид. Португалия макони бошгоҳи футболи Бенфика аст, ки яке аз маъруфтарин ва муваффақтарин бошгоҳҳои Аврупо аст. ин кишвар аз рӯи сохтори роҳҳои автомобилгар дар ҷаҳон ҷойи нуҳумро ишғол мекунад. пуле бо номи 25 апрел, ки дар шаҳри Лиссабон ҷойгир аст, зеботарин купруки Аврупо маҳсуб меёбад. ин пул пойтахти мамлакатро бо шаҳри Алмада мепайвандад. варзиши миллии Португалия футбол буда. соли 2016 тими миллии ин кишвар барандаи ҷоми Аврупо гаштааст. бахши сайре дар сайёраи Замин. ҳангоми ба Португалия сафар кардан намедонед боздидро аз кадом мавзеаш шурӯъ кунед. пас ин бахши барномаи моро пайгирӣ намоед, чун дар ин бахш ба шумо чанде аз маконҳои тамошобобу дидании Португалияро муаррифӣ месозем. манораи Тори де Белем. бозёфтҳои бузурги ҷуғрофӣ ба таърихи ҷаҳонӣ бисёр воқеаҳои фаромӯшнашаванда ва ёдгориҳои таърихиро овард ва ба шарофати ин сайёҳони муосир ба кишвари Португалия ҷалб мегарданд. масалан, яке аз онҳо ин манораи Тори де Белем аст, ки дар пойтахти мамлакат шаҳри Лиссабон ҷойгир мебошад. ин манора муҳимтарин ёдгории таърихии Португалия буда дар соҳили дарёи Тежу воқеъ аст. он дар аввал ба шарафи баҳранаварди машҳури ҷаҳонӣ Васко да Гама, ки роҳи тиҷоратиро ба Ҳиндустон кушод, сохта шуда буд. ин бино инчунин нақши нишонаи Португалияро бузида, роҳи баҳранавардони дурро нишон медод. сохтмони он 6 сол, аз соли 1515 то 1521 давом карда, дар замони подшоҳ Мануэла I сохта шудааст. маҳз аз ҳамин соҳилҳо баҳранавардони далеру шуҷои пеш ба ҷустуҷӯи роҳҳои нави тиҷоратӣ равон шуданд. дар давоми ҷангҳо бо Наполеон бино ба ҳолати харобиовар афтод, аммо соли 1845 пурра аз нав барқарор карда шуд. ҳадафи сохтани ин бино муҳофизат кардани шаҳри Лиссабон ва соҳилҳои Тежу аз ҳамлаҳои баҳрӣ буд. ин ёдгории нодири таърихӣ меъмории басохос дошта ва осонӣ диққати сайёҳону муҳаққиқонро ба худ мекашад. зеро он як намунаи барҷастаи сохтмонҳои баҳрии асри 16 аст. баландиаш 35 метр буда, аз болои он манзараҳои зебои кишвар намоён мегардад. мамнунгоҳи Пенедагерес. дар бораи зебоиҳои табиии Португалия метавон гуфт, ки кишвар бо манзараҳои аҷиби кӯҳӣ, кӯлҳои сершумор, дарёҳо, шаршараҳо, марзорҳои сарсабзи кӯҳӣ бой аст. вале сарфи назар аз гуногунии табиӣ дар Португалия танҳо як мамнунгоҳ мавҷуд аст. ин ҳам боғи миллии Пенедагерес аст. ин минтақаи муҳофизатшаванда дар шимоли кишвар дар марзи байни Португалия ва Испания ҷойгир мебошад. он соли 1971 таъсис ёфта, масоҳати 702 километри квадратиро фаро мегирад. Пенедагерес мамнунгоҳи кӯҳӣ буда, дорои олами набототу ҳайвонот,
шаршараҳо, дарёҳо ва ҷангал мебошад. дар ин ҷо оҳуи чов, гурги иберия, аспҳои қадпаст, хирсҳои қаҳваранг, бузҳои кӯҳӣ, навъи барзагои базораро дидан мумкин аст. аз растаниҳо дуб, рус, растаниҳои эндемикӣ аз ҷумла баъзе навъҳои папоротниҳо ва савсанҳо инҷо вомехӯранд. дар ин макон инчунин тавассути масирҳои пиёдагардӣ сайёҳон метавонанд аз ҷозибаҳои табиати беназири мамнунгоҳ дидан намоянду ҳатто харобиҳои биноҳои чандинасраро пайдо кунанд. дар атрофи ин боғи миллӣ деҳаҳои хурда низ мавҷуд аст, ки фарҳанг ва расму оинҳои қадимии маҳаллиро таҷассум мекунанд. сомиёни иззатманд, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи сайёҳии сайри олам. дар таҳияи барнома саҳм доштем муҳаррир ва ровӣ Меҳрона Раззоқзода, коргардон Муҳаммад Мирзоев. то инъикоси зебоиҳои як кишвари дилораи дигар, хайр.